ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки моро айни замон тамошо карда истодед ва инак марҳамат ба диққати шумо анамин намуд нархҳои шарфу румоло мегарда. анамин намуд шарфҳо 70 сомониян. ами чанамда ки ҳозир ман нишон додистам. бинед дӯстони азиз, туркиян, сифаташон нағзай. баъд ами калони хушрӯванино на марҳамат чанд намудай ҳозир ман бо якта ба якта нархҳои инора шумода нишон метиҳам. ва касе ки махлай метавонад ки омада аз корвон 1 дарвоза 2 рияд харидорӣ кунад. на марҳамат бинед. ана ино 65 сомонӣ. аз ино гулош ҳархелаяй. рангошон сиёҳай ҳамаша, вале гулошон ҳархелаяй. анаи тиграм 75 сомонай. тигроям ҳархелаяй гулошон. ана бинед се намуд гул дора аз тигр. барои бисёриё дӯст медоранд ами намуд ва ёра тигрира. барои ҳавай ҳам гуфтам нишон дидем. ино анамун ҳозир нишон додагиём 70 сомонаву 65 сомонаву ҳам хеле нархҳояй. ҳозир ман шумода бо дигар намудоша нишон метиҳам. ана бинед анами 70 сомонав беҳад сифаташ нағзай, баъд мулоимай туркишай ино. ана ин намудаш боша 60 сомонаяй. ино ҳама шарфан. на марҳамат ана иям хушрӯвай сабз. чанд ранг дора. анаи 65 сомон. шифонай материалаш. баъд рангҳои ҳархела дора. ин тарафда анами намуд версачиёра бинед. ино резинкаяй материалаш. ҳозир бисёри аз ами румоло резинкаян ва бовар кунед дар сар беҳад чихеле ки мегӯянд удобна меистад. 55 сомониян. ана ин намуд шифоно ҳастай 75 сомонӣ. иҷада чанд ранг дора. сангчаҳошон тозаяй. ҳозир якешава ман якча кушода бо шумода нишон метиҳам. бинед чӣ хел рангҳои хушрӯ дора. интихоби рангош беҳад васеяй. ҳар ранге ки шумо мехоҳед. ана марҳамат бинед дар инҷа аст. ҳозир як намуди дигар нигинои зиёд доштагиша нишон метиҳам шумода. метавонед аз вай интихоб кунед. ана ин намуд резинкагиё 65 сомонӣ. иёям румолои беҳад хушрӯван. шарфҳо яъне қитараш беҳад хушрӯван ва дар анами сар нағз меистад, намеғафтад ҳангоми вай кардан бастан. ана ин намудаш бошад 50 сомонӣ. ино пахтагиян. шарфҳои пахтагӣ 50 сомон. ана ҳозир аз анамин 75 сомона. ана бинед шакли кушодагиша. дар инҷа ана мо шумода балотови цвети хакиша кушода нишон додем. марҳамат. серия дамхе нигин катиёро дода шудагиай. баъд аз анами 75 сомонаҳо ҳаст 70 сомонаҳош. ино ҳамаш амхе нигинош бисёрай. материалаш ҳамин материалай, фақат ки иҷада камакак вайш дигартарай, нигинош дигартарай, зиёдтарай. ино 70 сомонай и дизайнаш. камакак бори пештар омадагиай. барои аввай и 70 сомон вайш боша 75 сомон. дар инҷа бо анаи румоло ҳастай дӯстони азиз. румоло 50 сомонӣ. ино туркиян. румолои амхе калони хушрӯ барои сатр бастан беҳад қуллаю муносибай. баъд як чизи дигар дӯстони азиз ки бисёриҳо мепурсанд ки сатрҳои тайёра нишон диҳед. сатрҳои тайёр нестай дар фурӯш. барои ҳавай ман анами румолу шарфҳоро шумода пешниҳод мекунам. касое ки мехоҳанд чун метавонанд ки аз анамин шарфу румоло ино калони хушрӯванд метавонанд ки сатр банданд. ана ин тарафда боша бо ҳаст румолора шифонош 50 сомон.
ва ё рангош камтарак мондагиай. баъд ана туркиё ҳастай румоло 85 сомонӣ. на марҳамат бинед материалошон пахтагӣ. ана ин намуда бисёр нағз мегиранд ҳозир 60 сомонӣ румол. баъд аз ана ин вай ҳастай турдор, поёнаш тур дора. иям ҳамин нарх. дар инҷа дӯстони азиз ман мехоҳам ана ин намуд шарфҳоро нишон диҳам 75 сомоноро ки бисёр хушрувай ва ҳоло бисёриҳо аз ана мино харидорӣ мекунанд. вишивкадор рангҳои ҳархелаша дорад. баъд гулошам ҳархелаяй шифонай. ҳозир ман шумода нишон медиҳам бинед. на марҳамат дӯстони азиз тамошо кунед. аз ин чанд ранг дорад. ана инош боша гулош бо дигар ёям амо 75 сомонаю. вишивкаошу гулош дигар хелтарай. нигинчаош ҳамаш нигинои ваян 3D сангчоян. тамошо карда бинед дӯстони азиз. дар инҷа нархи румолчо ҳастай 35 сомонаяй. аз ин бо рангҳои хеле зиёдаш меояд. касое ки бисёр мегиранд аз вай 35 сомона бо арзон мешава. нархи оптимуш арзонай. ман нархи донаша гуфтаистам дӯстони азиз. ана ин намуд бо однотонниё ҳастай. иёям ҳамин хел. касое ки бисёр мегиранд арзонтар мешава. нархи донааш 35 сомон. бори дигар такрор мекунам дӯстони азиз ки ин ҳамаш дар якум дарвоза дуюм ряда фурӯхта мешавад. ҳамин намуд румоло тарафи пажарка. инҷа дар ин намуд шарфҳои однотонни ҳастай. оптум агар бисёр гиранд бо арзонтар мешавад. донада 20 сомон. аз ин однотонниҳо вақте ҳозир сезонаш биёяд чанд сорташ мебирояд ва баъдан шумо метавонед омада аз наздик дида сипас харидорӣ намоед. касое ки дар тоҷикистон ҳастанд. рангошон ҳозир камтаракай вале гуфтанд ки рангҳои зиёдаш меояд. бисёр рангҳои хушрӯ дора. ана ин намуд румоло ҳастай 10 сомонӣ. ҳар рангаш ҳастай барои анамин ин майдаи румол калон нестай. вале пахтагиай дар сар чӣ хеле ки мегӯянд нағз меистад. намеафтад ҳангоми бастани рӯймол. дар инҷа ҳозир дӯстони азиз ана ин намуддора ман мехоҳам шуморо пешниҳод кунам. ё 6 сомонӣ ёра барои вай пурсида буданд. барои тӯю маърака гуфта пурсон шуда буданд. марҳамат 6 сомонӣ бинед. дар инҷа ҳар хеле рангош ҳастай. баъд ана ин румолҳои калон ҳастай 25 сомон. ира касе ки оптум мегира бо арзонтарай. ахе донада 25 сомон. ана ин намуд шарфҳо ҳастай барои арӯсон 50 сомонӣ. на марҳамат бинед. ба касе ки писандай метавонад ки омада аз наздик бо пиратар дида сипас харидорӣ кунад. ин намудш бошад туркияи шарфҳора 65 сомонӣ. бисёр рангҳои хушрӯ дора ҳамин туркиё. бинед. дар инҷа ин румолҳои однотонни ҳастай. румолҳои чӣ хеле ки мебинед калон 50 сомонӣ. иёям ҳамин туркиян. марҳамат тамошо кунед. баъд каседа ки лозим бошад омада мисол дар тоҷикистон бошад омада харидорӣ мекунад. дар инҷа ин намуд румолҳои комбахтӣ ҳастай 85 сомонӣ. ира чӣ хеле ба мо гуфтанд рӯзои наздик
рангои хеле зиёдуш меояд. ози камтарак 1-2 ранг мондагӣ барои авайра пурратар нишон дода натавонистам. 85 сомон. Встреча комбахтай ваеш материалаш. Набинед айҷа коричневӣ дораву фиолетовӣ дора. хулоса тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад.